ака Абдурахмон, худоро шукр ки ҳамон ҷое ки мегуфтем интизорш будем расидем. Худоро шукр. ака Абдурахмон, манзараи зеборо дидӣ? Ин манзараи ватани бобигии мояй. камтар дига боло мерем, манзараи хуба, истироҳати хуб карда баъд мерем. Бисёр хуб мешавад. ака Абдурахмон, и кие чокада боша? И дамарда боша? Ку буда? Бача, бача, бача. Зинда. Зинда. Чупон. Чокади? Биёрам фичорша бинем. Ёрдам кун. Маълум меша вазъиятш безеба. Ҳеҷ чанд рӯз гишна намондагия. И ҳол надорад. ака Абдурахмон. Баба. вазъият безеба. истироҳати мо ба анҷа ба охир мерасад. биё хубтарш ба марказ баремаш. ба беморхона мадади акбар будам дар Кураира. чанд рӯзиш кашид? 2 рӯз шудан миёнам дар кардам. Миён тая? Миён. Я почата хапидан. ҳозир мо худо хоҳа мадади акбар мебаре, ташхис карда, дар таъниқ карда тавбат мекунем. Кач помача зихӣ накӣ. Худо хоҳа мо дастгирид мекунем, ёрдамат мекунем. ҳозир парво накӣ чупон бача. ака чупон. биё ака Абдурахмон қафода хушрӯак мунемаш бишина. ака Абдурахмон, хай дар насиби мо ҳамин буда. Истироҳат нашид, не ки кори беҳтарӣ нашид. И беморро мебарем тавбат мекунем, савоби бисёр мегирем.